микоил, ҷабраил, исрофил ҳама якум осмон, дуюм осмон, сеюм осмон, чорум осмон, панҷум осмон, шашум осмон, ҳафтум осмон, фариштаҳо дар рӯи уқёнусҳо, аршро бардошта истодагӣ фариштаҳо, арши Аллоҳ, ҳама мемиранд. ҳеҷ чиз ҳаракат намекунад, ҳеҷ чиз қат намешавад, ҳеҷ чиз иҷро намешавад, ҳеҷ чиз вайрон намешавад, ҳеҷ чиз дода намешавад, ҳеҷ чиз қабул намешавад, ҳеҷ чиз афзоиш намеёбад, ҳеҷ чиз намеяфтад, ҳеҷ чиз зарар намедиҳад, ҳеҷ чиз фоида надорад ғайри Аллоҳ. ҳама чиз мемирад ба ҷуз Аллоҳ. аллоҳ муҳтоҷи чизе нест, ҳеҷ кас, на паёмбар, на фариштагон, на ҷинҳо, на одамон. мо муҳтоҷи Аллоҳем. ӯст Алҳайюл Қайюм.